Салом алейкум, бародаро. Ина як Opel Zafira дига. Оз як шу камера мекунам тамошо кунед. Мошин голландский ай. Ай Голландия харидем овардем шад. Оз идани момент дар Германия ай мошин. На тамошо кунед мошин аввал. Кузовш вообще идеальное состояние. Ягон ҷои пусидаги, задаги. Ягон гап хабар надора. Мошина ай аукцион харидаган. Тамошо кунем бачо. Кадомеда Opel Zafira дар кор боша. Номрои рӯи экранда нависа, ҳамин Opel кадомеда дар корай. Нависа нархша ҳамаша як маслиҳат мекунем. Тамошо кунем. Мошин тозай. Салон полукожный. Обогрев сидений дора. Датчик парковка, ина экрани калон, телевизор. Мешавад ки қафуда як камера бичаспонӣ, задни камера. Мошин тозаи хушрӯи мошин. Ина ҳафтодама. Гирон мекунем ша. 250,000 километр даштаги. Ина мошина гирон кардам. Тамошо кунем моторша бачо. Экотек. Мошин аслан дери коркуниш вообще аҷоиб. Овозиш пасти хушрӯ. Бачо тозаи хушрӯи мошин. Бачо ягон таза мошин дар кор боша, мошини тозаи хушрӯ, ина мошин вообще аҷоиб буд. Чун 4 та электропакет дора. Ина ҳафтодама. Вообще мошин тоза аст. На домкрат, ключ майчи дора. Номрои голландский дораш. Запаска ёл тагдай. Мошин гирона ягон хидуд буд, ягон чи надора. Коркуни мошин вообще аҷоиб зур. Чорта электропакет, кондиционер, обогрев сидений, датчик парковка, мултирул. Ин чизе аст ин мошинда ҳамаш аст. Ина сидениёш вообще аҷоиб буд, сидени полукожни бо сидениёи пластовӣ нест. Бачаҳо мошин солаш 2006 тозаи солаш. Моторш 2.2. Нархш дар ҳами Германия 2,500 евро. Кадоме ки дар ҳами Германия ай ҳами тарафо мефураш бигира худш рӯи кна. 2,500 евро дар ҳами Германия. Кёлн Бондай мошин. Кадоме ки заказ мекуна ки ай мошина биги рӯи Тоҷикистон. То Тоҷикистона бародаро 4500 евро. Мақсад пула пешакӣ рӯи мекунем, мода мо мошина мегирем ба дар номтон рӯи мекунем вагон хати. Як моҳда мошин мераса Тоҷикистонда. Ягон харидори амиқ боша, нависа. Номрои рӯи экранда WhatsApp-ай. Прямои занг мезанед, менависед. Баъд бародаро дар давоми ҳамин видео як видеои дигае мемонам. Ду таи дига мошин рӯи кардагием. Ай гаге мошинора химчистка, полировка кардаги дуровардагиам дар ини бозор, мошин бозори Душанбе. Номрои ҳам як бародарай дар ҳамҷа мемонам, номроша дар рӯи экран, видеоша мемонам давоми ҳамин видеода тамошо кунем. Мошин маҳқул шава, занг занед. Ҳатиш маслиҳат кунем. Мошино недавно рафтан ай ҳамиҷа. Растамошка кардаги, полировка кардаги, химчистка кардаги бозор дуровардагиам мошинора. Ассалому алейкум бародаро. Ина бо як дутаи дига мошин ай Голландия гирифтем, рӯи кардем. Opel Zafira светои блу. Ина бародаро тамошо кунен. Мотор 2.2 бензин. Солш 2006. Мошин ягон бор задагӣ, краска кардагӣ, ягон хеле айбо надора, пусидагӣ надора. Мошин 100% ай Голландия рӯи кардем, қабул карданаша, растамошка кардан. дар ам бозори Душанбе ай мошин бозори Душанбе дай бародаро тамошо кунед. Мошина химчистка кардагӣ бозор дуровардагием.
ҳар даша тамошо кунед. Мошино 100% ягон айб надоранд. Нархо 75000 сомонӣ. хай бо муомила дорад. ягон харидори аниқ бошад, дар номрои рӯи экран занг занед. Мошино дар бозоранд, ҳамин бозор дуровардемшона. ҳамин рӯз дуровардемшона бигем, рӯзи шанбе ина пага бозор. тамошо кунед мошиноро ай пеш. маҳқул шид, бо як муомила мекунем.